салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бисёре аз шумо ҳамин сумкаҳоро дафъаш пурсидед. Ман авор доштум, лекин камтарак нишон дода будам. ҳозир интихобаш бисёр шидай, качествошон беҳад зурай. Бори гуванҷоай, марҳамат, биёен. Ин авор аз бозори Корвонай, 12 дарвоза, 9 қатор. Метавонен биёен бинен, ҳамаш чанд? ҳамаш 50 сомония. рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. Каседа ки дар корай хичонда бинависен. Дар бораи доставка мепурсен ё ки дар бораи мисол нуқтаи савдошона мепурсед, биёен хичона пурсед ё нависен шуна. Бинед чӣ хеле рюкзаки хушрӯ, качествашам нағзаи кожаш 50 сомон. Марҳамат, хушмандо. Мана хтарои ма медонен чи? Анами средства мадам қаб маҳқулай. Чанд сол шид ма аями истифода мебарам. Беҳад розиим, шумодам тавсия метиҳам. Бе таъриф духтаро. И аз Фаберлик Home, анами Фаберлик Home ҳама чизош барои хона яй. Анами ки ман средствае ки шумо да нишон додестам, вақте ки кор мекунӣ регистратсия кардагии Фаберлик да, ичи тамоман арзон меғалтатона. Барои хона метавонед истифода барен. И катима на танҳо духовкаву плитка, балки тамоми пасдои нержавӣ кара метавонам бушувам, ба кафила мешувам. Ана хеле ваёи пластика дорем, деволои пластикӣ. Вая мешувам, тоза мекуна. Я бор шумо бигирен, хитон бушувен, кухнира мешавад, ҳамин мебели кухнира мешава, ҳамикати тоза кунӣ. Гарантияш кати маҳқултон мешава. Баъд вақте кор кунӣ, чӣ хеле гуфтам арзон хитонда меғалта, ҳам бо одаме ки кор мекунаву барои хонаш мехара ҳамин чиза, бо шумо да падарка метиҳан. Регистратсия беплай духтаро. Инами хоҳараки ман да бинависен, и аллакай директори калонай, оиле ки калон мегира, раҳи кора шумо да нишон метиҳа. Марҳамат, нависенша ҳози шумо да сода када мефаҳмона. Фаҳмондан беплай духтаро. Шумо натарсен ки мисол духтарак фаҳмонд, мисол ягон чи аз мо талаб мекуна. Фаҳмондан беплай. ҳамаи плюсу минусоша нишон метиҳатона. форатона кор кунед. Нахоҳен барои хона намира обязательно бигирен, раҳмат мегин. Анаи сиёҳшам ҳаст. Мана ин бардовиам аст. Бисёрай хулас. Ана баъд духтарако брукои ҷинси оригинал мехоҳам нишон чимтона. Ино бори гуванҷова. ғавсай ҷинсҳои фасонан. Бинед ҳар хела стил ҳаста иҷада. Дидед 100 сомон. бруко духтаро ҳам бойфренд дора, ҳам уски дора, рвани дора, примой дора. хулас бо кадом намудеш маҳқулай шумо да аз савдогар пурсен, шумо да бо пурра карда мефаҳмонанд. ана ҳози сезони анамин омадестай. на ғавсаки хушрӯан 50 сомонӣ. диден фасонак. инаи футболка чанда? футболка 30 сомона бо футболка доранд. ҳар хела сифатҳои хуб. баъд ҳастай туника. туникотон чи? 80 сомонӣ. ҳамхе туникаҳои хушрӯ доранд. сифатҳои нағз. духтаракои азиз, турецкий кардиган бисёре аз шумо мепурсен. марҳамат, иҷада ҳастай. бозори Корвона иҷа. 12 дарвоза тарафи Чилобозор, 9 қатор. ина духтаро наличай ҳамаи борошон. биёен аз пеш пӯшен. мана интихоб кунен, баъдан харидорӣ намоен. ина духтаро аз ино бисёр пурсиден шумо. ино 100 сомонӣ подростковиё. диден ҳар хела ҳаст. на ҷинсай духтарои кои хушрӯ метавонен ки харидорӣ кунед. духтаракои азиз, анами кардиганои новинка низ омадагиай 130 сомонӣ. диден ҳар хела фасон. баъд инчунин я намуд двойкаҳои хушрӯра мехоҳам шумо да нишон диҳам, ҳамроҳи брукошонай. материалошон ганда материали хушрӯай, брюкатиай. нархаш 130 сомона. най наздик мумкина як шайхе нишон тиҳем дарозиша духтарако бинанд. расветка бисёр дора. метавонен нависен. ина бинен да чӣ хел хушрӯчаанд. размерошон чӣ хелай? ира
аз 44 то 60 тараз мераст. Беҳад хушрӯай духтаро, бовар кунен. Рангошам рангои фасон мондагиай. Марҳамат, нархшам беҳтарин нарха 130 сомон. Ҳамин стила бисёртар медонам ки духтаракои ман аз мебинанд. Метавонен ки нависен, биёен аз наздик бо бинен. Мана маъқултон мешава. Тамошобино, ҳамин аскира бисёр мепурсед. Як навор доштум, ина боз ҳама пешниҳод мекунам тона. Бинен 40 сомонай. 10 тага дора, 12 тага дора. Пачкаш 40 сомон. ҳам мардона ҳастай, ҳам занона ҳастай. Ҳамаш бори хитояй. Чӣ хеле медонен, ҳозир бори хитой нақстар мерава аз бори Ӯзбекистонда, барое ки бори хитой сифаташ хубтаракай. Мана ина мардонаҳош. Пинетки, наски, хулас ки ҳар намуд ҳаст. Хичона бо пирра нависен, пирсен духтарако. Ира бинед чӣ хушрӯй бо. Ҳамашон стилошон бо фасонай наскиёра.